ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 9 сентябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 111 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео гӯш кунед ки ма дар широи кардагам ва чира гап мезанем. мошини BMW тройка 3 астай, Volkswagen Passat астай дар Москвай, дута осиёби фурӯшӣ астай бардури азиз, замини арзон астай дар ноҳияи Данғара, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Ҳамадонӣ, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат ва як хонаи арзони дигар астай дар шаҳри Душанбе. квартираҳои арзонак астай дар ноҳияи Рӯдакӣ ва як квартираи арзони дигар астай дар шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки як заминаи 25000 сомониш мега. бардори ғарибон шумо метавонед ки як замина 223000 рубл бихарен ва квартираҳои кредит ҳам ҳастай. 100000 сомонша пешакӣ метӣ, мондагӣ пула ҳар моҳ додан мегирӣ. ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардагиам. видеои имрӯзаро ба қизиқ та охирша тамошо кунед, лайкора бижиқен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунед. ана ки мерим устуста. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атрофаш ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. бардори азиз, бачаи ачкидор наворо сар мекунад, бо диққат гӯш кунед, телевизора пастар кунед. квартираҳои фурӯши кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. дом 12 этажа мешавад, сохтмонаш рафти сай. як хонага 40 квадрата нархш 154000 сомон, дукомната 50 квадрата нархш 195000 сомон, дукомната 55 квадрата нархш 210000 сомон, дукомната 60 квадрата нархш 255000 сомон, се комната 70 квадрата нархш 270000 сомон, нарх як квадраташ $350. кредит як сола бардори азиз. 100000 сомониша пешакӣ метиҳен, мондаги маблағро дар давоми сохтмон метиҳен. сохтмон як сол давом мекуна. номерои телефонаш бардори азиз ватсап дора, занг бизанем, бигем ки номерои канали сауду тиҷа гирифтам, шумо да ҳам арзон мекуна ва ҳамаша мефаҳмона ки чӣ хеле кредит. номерош бардори азиз номерои поёнгиш ватсап дора. кредит як сола 100000 сомониша пешакӣ метиҳен. бардори азиз, бо диққат гӯш кунед. агар ҳамин ютуб бифаҳма ки ман хеле замини арзон мондесам, мумкин ҳамин канали мара маҳкам кунада бовар кунед. дӯстони азизам, недесен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафи бульёни поён, айраи калон мега 40 метр дур бидай. 5 сотиқ заминай 8 ё 9 рез санг овардаги барои фундаментош. овуш бардори азиз, мақсад проблема нест. ова ҳамсоё доранд, усталбаи светш мега 10 метр дур бидай. ҳуҷҷатоша мега маслиҳат мекунем. мактаб, магазин наздикай. нарша бардори азизам 25000 сомонӣ мега. ина бардори азиз, бо мегӯем ки бачаи ачкидор та замини арзон намемонӣ. ина марҳамат бардори азиз, касе ки мада подписатсия кардагием, бовар ка бурд каден. номерош аст, занг биза маслиҳат ки. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ай пишти ҳамин рекламаи бисёри бардураи кинотамошокунӣ мондагиянд, не ки бардури азиз мо рекламара давом додесем. бардури азиз, компаниякаи бозоралӣ ва компаниякаи назара шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон ки ҷои даим бародарода удобнияй мераванд, ай ҳамҷа шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон, иншоалло ки соқ саломат бурда миёранд. мошиношон мошинои беҳтарин, мошинои комфортанд бардури азиз. ҳамин флешкар тара мемонӣ байди зафарча хондан мегира. нарша гуфта ки 7500 рубл бигӯ.
ай ҳамада компания арзон бардруи азиз 7500 рубл. номерои телефоншон ватсап дора, занг бизанен қатъияко маслиҳат кунен. бовар ки беҳтарин компания айда. як 10 бор шид ки гуфтесам ки лайкора бижихен касе меҳмон бошен подписатсия кунен. бардруи азизи хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри душанбе 9 километр 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, кухни ба ният дар дарун шай, светаш доимӣ ҳастай, овша мега хидат мегзаронӣ, мактаб, магазин, медпункт дар пеш шай. документош ҳамаш 100%, як кам аз санг, як кам аз қим, як кам аз смес овардагиян. нарша бардруи азизам 220,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава ба духонага квартира ремонти средниам боша мешава. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маслиҳат кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, касе ки ай ноҳияи восе шаҳри кӯлоб ё ноҳияи ҳамадониен, лайкора сериёз ёбиҷихен. и хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, қишлоқи варашилда бидай, 8 сотиқ заминай ду дархона ба веранч кардагӣ, ремонташ созай. дим этаж бардруи азиз нопура бидай, бо дарбараш як хонаи дига дора. кухни, баня, дута кладовкаи дигарам доштай. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозааш часпондагӣ, қатъи ҳама чизи чораш 260,000 сомониш мега бардруи азиз. қатъи ҳама чизи чораш 260,000 сомон. касе харидор бошен бардруи азиз, номерои телефонаш ватсап дора, занг бизанем бигӯен ки номеро раи канали савдо тижи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. хонаи фасони хушрӯ айнеки. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. касе ки суми хона надорен, метавонен ки мошин бихарен, ба хона худаш меояд. мошини фурӯшӣ BMW Тройка 3, соли баромадаш 1992, сӯзишвориш бензин бидай, абъём мотораш 1.8, коробкаш механик, техпаспорташ ҳастай тамом, балонош 50%, рулавоиш бардруи азиз камтар камбудӣ доштай. адрес ноҳияи ҳамадонӣ, нархиш 25,000 сомонӣ. касе харидор бошен арзон мешава ва соҳиб мошин гуфтагия ки алишам мешава ба ягон опел боша. мақсад бардруи азиз ягон мошини опел дошта бошен, алиш мекуна ба ҳам BMW Тройка 3 90 солай. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада маслиҳат кунен. ва чевчабхия кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдесай. мегзарем ба қазиқи видео бо диққат гӯш кунен. осёбҳои фурӯшӣ ду намуд осёбай, майдаҳакиш истеҳсоли эронияй, калониш калони осёбаш истеҳсоли хитояй. састаяниёшон хубанд, дар ҳолати корӣ қарор доранд. гандама бардруи азиз орди якм сорт ва дуюм сорт мекунад. адрес ноҳияи фархор, осёби сангиш 8,000 сомонӣ, осёби хитоиш 15,000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен бардруи азиз, номерои телефонаш ватсап ҳастай, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, касе ки аз шаҳри ҳисорем, бо диққат мара гӯш кунед, лайкора фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор, кӯчаи сомонӣ, деҳаи боғистон, 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонташ коробкай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, камтар санги шебен дора. қариби хона да мактаб, магазин, масҷид наздик бидай. нарша бардруи азизам 170,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. дӯстони азиз, номерои телефонаш номерои вабилонай, ватсапам дора, занг бизанен, маълумоти бештара ба телефон бигирен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, касе ки дар Москва қарор дорем, бо диққат мара гӯш кунен. срочна мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat, соли баромадаш 2008 солай, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш автомат. соҳиби мошин мега ки мошин ягон айб надора, дар беҳтарин ҳолат
қарор доштай. Адрес бародаро ана Москвада қарор доштай, ана Подольск гуфтагиай. Нарша гуфта ки 600,000 рубл бигу. Бародарои азиз, номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанен. Volkswagen Passat 2008 сола 600,000 рублда бихарен. Номерои телефонаш номерои Россияшай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бародарои ки шаҳри ваҳдатен лайкҳоро сериёз нибиҷихен анами хонаи фасон барои шумоае. дӯстони азиз, хонаи дишен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, посёлкаи Наврӯз. 6 сутиқ заминаи 6 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ ба ният дар дарун шай. Ремонтш бародарои азиз коробка бидай. Овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона се тарафаш маҳкам кардагӣ. Пеши хонада мактаб, саддик, магазин наздикай. нарша бародарои азиз 200,000 сомонӣ мега. 200,000 сомонӣ. касе харидор бошем бародарои азиз, номерои телефонашо мисол WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Сауду Тиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. комментариҳои видеои пешинар аҳамият додам. бисёри бародаро гуфтанд ки квартираи шаҳри Душанбе ба мон гуфтанд. ина марҳамат гӯш кунед. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагие ки квартираи барҳаво назди бозори Корвон, дорухона, магазини хӯрокворӣ дар наздикии хона мебошад. ову свет, қувваи барқ мега доимӣ ҳастай. системаи канализатсия ҳастай. бародарои азиз, касе харидор бошем бо савдо мешава. нархиш 215,000 сомонӣ мега. 215,000 сомон. бародарои азиз, квартираи арзон дар шаҳри Душанбе, наздики бозори Корвон. касе харидори аниқ бошен ба занг бизанем. ана ака гил дар болои бом видеои моши тамом. як подписчики Сауду Тиҷӣ нависае ки салом алейкум ака ачкидор. гил дар болои моҳӣ ака ачкидор тиллоҳӣ. ух бача. агар ягон комментария фасон боша, мебинам нормал небоша, дар видеои дигари рекламат мекунам. бинавис чӣ комментария менависӣ, бинавис шеринар. и баъд навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз куҷое ки ана мошин, осиёб, замин, хона ва квартираҳои кредит роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошро нагуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, хая ки маъқул шид нашид. барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамун як дона лайки бепала ба ягон сланси кандагӣ бизанен ва касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеоҳои маро якмин шида тамошо кунен, канал да подписатсия раҷиқиден, зангулачараологӣ дамонен, видеоҳои ма шумода мерава. подписатсия раҷиқиден, зангулачараологӣ дамонен. ва дӯстони азиз, дигар гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва видеоя додарак ёнам, агар шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рублӣ ёрдамаш кунед. дӯстони азиз, додараки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бародаро почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дигар илоҷиш нашида. дидам ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бародаро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бародарое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бародаро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бародаро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.